канали Я Таджик, Самбой ТВ Екатеринбург. Салом ба ҳама мардуми муъмини мусулмон. Салом ба ҳама мардуми тоҷики дар ғарбӣ будагӣ. Ҳамаи шуморо табрика мекунам. Дӯстони азиз ки иншоалло насиб хабари хуш аст. Бо мақсаде ки ҳаҷи 2021 иншоалло ба наздикӣ кушода мешавад. Барои ҳамаи шумо муборак шавад. дуо мекунем ки худои бахшандаи меҳрибон ҳамаи шуморо насиби хонаи худ гардонад. Омин. салом дӯстони азиз, мехостам ки имрӯз каме бо шумо ҳамсӯҳбат шавам. Чӣ хел шумо хоҳиши рафтан дорем? хеле хуб мешид ки дар комментария фикри ақидаи худро нисбати хонаи худо менависем ки чӣ қадар шумо орзу доред ва дар кадом солҳо хоҳиш доред ки ба хонаи худо равед. дӯстони азиз, мо нав бо хабар шидем. рости гап хеле хурсанд шидам ки дӯсти азизамон ҳоҷи Тоҷиддин ба мо хабар дод ки аллакай гостиницаҳои ҳаҷ кушода шудааст. границаҳои давлати Арабистон ба тамоми дигар давлатҳо кушода шудааст. хеле ман хурсанд шудам ва мехостам ки хоҳишҳои шуморо фаҳмам ва мехоҳам ки фаҳмам ки чӣ хел шумо тайёр ҳастед ки ба хонаи худо сафар кунед. марҳамат, фикри ақидаи худро нависед ҳам дар комментария, ҳам дар эфир. ва ман ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки дӯстони азиз, чанд роҳи рафтан ҳастад. беҳтар ва хубтар мешид ки шумо ин наворро дастгирӣ мекардед, лайкам мегузоштед ва наворҳоро ба дигарон мефиристонед, то ки дигарон бохабар шаванд. иншоалло ки ҳар як лайки шумо, ҳар як паҳн кардани ин видео барои шумо худо хоҳад савобияте дорад. барое ки хабари хуш, беҳтарин хабар ин аст ки иншоалло насиб бошад соли 2021 ҳама каса худо хоҳад ҳаҷ мерем. ва алайкум вассалом. салом дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. хеле ман хурсанд ҳастам ки имрӯз боз шумо ин хабарҳои нав ба навро ба дигарон мерасонед. як савобияте ки дар мо бошад, чандин савобият иншоалло дар шумо ҳастад. ва алайкум вассалом. раҳмат барои дастгириётон. дӯстони азиз, ин хабарро мо шунида ба шумо расондаем ки иншоалло соли 2021 сол худо хоҳад раҳи ҳаҷ кушода мешавад ва ҳамаи шумо метавонед ки ҳаҷ равед. дар як сол одамҳо метавонанд ки то 3-4 маротиба ҳаҷи умра раванд ва як бор ҳаҷи фарзӣ. ба мо хабар расид ки ҳаҷ аллакай границааш кушода шудааст, гостиницааш кушода шудааст ва одамҳо метавонанд ки дар танҳоӣ раванд ва одамҳо метавонанд ки бо ҳамроҳи мақсад группа раванд. одамҳо ки хоҳиши зиёд доранд ки бо ҳоҷи акай Тоҷиддин раванд, марҳамат, номершам мондагиам. дӯстони азиз, фарқ надорад, касе ки бошад, касе ки хоҳиши ҳаҷ рафтан дошта бошад, аз синни 10 сола, 12 сола, 13 сола, 14 сола фарқе надорад, метавонад ки ҳаҷ равад. ва алайкум вассалом. граница фақат танҳо тарафи ҳаҷ умра кушода шудааст. иншоалло насиб худо хоҳад, аллакай границаша кушода шудааст. ба наздикӣ иншоалло хабарҳои хуш мешавад, мо ба шумо мерасонем. шумо ҳам кӯшиш кунед ки чунин хабарҳоро ба дигарон расонед. дӯстони азиз, нафарон ки хоҳиш доранд аз ҳисоби худашон 1 моҳа, 2 моҳа, 3 моҳа, 1 сола ҳаҷ кунанд, метавонанд ки ба мо муроҷиат кунанд, ба акай Тоҷиддин муроҷиат кунанд. номерҳош ҳаст. метавонанд ки виза кунанд, танҳо аз кисаи худшон мақсад раҳпулӣ кунанд, бираванд, биёянд. чанд қайки хоҳанд метавонанд дар онҷо гарданд. виза 1 сола бо мешавад ки ҳамроҳи акай Тоҷиддин агар рафтанӣ шиден, ҳаҷи умра, ҳаҷи фарзӣ аст. акай Тоҷиддин ба уҳда мегирад ҳам визаи шуморо, ҳам билети самолёт туда обратно то Москва. ай Москва ҳаҷ то Москвара ба кала мегирад. ҳам визатона мекунад, ҳам билетона мегирад, ҳам 2 гостиница, ҳам дар Макка, ҳам дар Мадина. гостиница, ҳатто хурда хӯроктона ва тамоми давлати Саудовския Аравияро гаштан, ҷойҳои беҳтарин,
ҷойҳое ки ҳазрати Муҳаммаду Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам гаштагӣ аст, ҳамун ҷойҳоро шумода нишон метиҳад. саломат бошен. Ва алайкум вассалом. Расходша ҳозир ман ба ҳамаи шумо мегӯям, вақте ки шумо мехоҳед ки бисёртар дар бораи расход, дар бораи рафтор, дар бораи гуфтор, дар бораи кардан ҳамаш агар маълумот хоҳед, иншоалло ки мо кӯшиш мекунем ки дар наворҳо ҳамаи меёра якта ба якта тартиб ба тартиб гузорем. Агар шумо 100 нафар бошед, 200 нафар бошед, ин наворҳоро ба дигарҳо фиристонед, иншоалло ки боз ҳам зиёдтар мешавед, савобаш зиёдтар ба шумо ба мо мерасад. дӯстони азиз, сар мекунем дар бораи нархи навошон. фаромӯш накунед дӯстони азиз ки рафтан, омадан ва виза дар уҳдаи роҳбалат аст. яъне аз 56 000, хато накунам, аз 56 000 сар мешавад. ин одамҳое ки аз ҳисоби худашон, мақсад 56 000 метиҳанд, фақат раҳпулишон мешавад, гостиницашон мешавад. виза аиҷа ба Макка, Мадина рафтан, 2 гостиница пулш, аиҷа ба самолёт то Москва омадан. яъне ай Москва ба ҳаҷ, ай ҳаҷ ба Москва, плюси гостиницаш, плюси визаш, ҳамаш ай 56 000 сар мешавад. 56 000 бехӯрок аст. нафароне ки паспорти русӣ доранд, нафароне ки паспорти тоҷикӣ доранд, як 10 000 фарқ мекунад, 10 000 зиёдтарак, 56 000 рубли русиҳо. лекин хурду хӯрок, расход айхтон мешавад. агар шумо 72 000 битен, 72 000 битен, агар гостиницада 2 вақт авқот метиҳанд, ҳатто накунам 2 вақт, саҳар завтрак ба фикр намеша, обед ёки бега, ё завтрак саҳар ё бега, ҳамин 2 вақт ба пуррагӣ чӣ хеле ки шумо да маъқул аст, ҳамун хел хӯрок метиҳанд то. хато накунам. ана шведский стол воре, ҳамин хел мераем, чизе ки баяд мегзари салат ҳастай, асал ҳастай, оливка ҳастай. иншоалло ки ман дар бораи кухни бо навор мемонам. ҳамин наворҳои моро кам-кам тамошо кунем, мо такроран мегузорем. иншоалло ки бо вақти соати 6 рафтем, бо хабар мекунем. асосан 14 рӯзай, ҳаҷи умра 14 рӯзай, ай 56 000 то 72 000 ай. 72 000 мети, ягон фикр намекунӣ, на такси пулӣ мети, на раҳпулӣ мети, на хурду хӯрок мети, ягон чиза пул намети. 72 000 мети, 14 рӯз мерай, зиёрата мекунӣ, ҳама ҷоро тамошо мекунӣ, мехӯрӣ, шикамчата сер мекунӣ, аюси билетат мегиранд то Москвара, бо қариб 25-30 килои дига бор мегирӣ, оби замзам мегирӣ, хурмо, ҳаҷва хурмо мегирӣ, баъд иншоалло ки меояй. ана фарзи ҳаҷи фарзи $2,500 русия, астағфирулло, $2,500 америкоӣ, фарзи $2,500. дар ҳамон ҷоба барои кор рафтан мешавад. рости гап, мо дар бораи фақат зиёрат метавонем гап занем, не ки барои кор рафта чӣ намешавад, албатта мешавад. виза яксола мекунем, метавонӣ ки барои онҷа кор кунем. ҳамагӣ расходи шумо аз Россия, аз шаҳри Москва. алайкум ассалом. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. шукронаи худо хӯаро якаш созен. ана фаромӯш накунем ки ҳама касе ки дар кадом шаҳрҳое ки Россия набошад, аз Москва парвоз мешавад. дар ҷое ки бошид, то Москваро мепарӣ, меой, баъд аз Москва иншоалло насиб, баъд ҳама каса мерем. дӯстони азиз, хеле ман хурсанд ҳастам ки имрӯз шумо бо мо ҳастед ва ин хабарҳои хушро фикр мекунам ки ҳамаи шумо розӣ ҳастед ки ба дигарҳо фиристонед. касе ки падилица карда наметавонад, якта лайка биҷиқа, ҳамин ютуб худаш аллакай паҳн мекунад. фазирам ҳама рафта метавонад, ина дар теҷе ба фикрам ай 35-40 сола метавонанд. аз шаҳри Россия тамоми одам ҳам фарзӣ рафта метавонад ва ҳам умра. фарқ надорад. барои синни сол ягон фарқияте надорад. касе ки кадом синни солдай метавонад баравад. танҳо занакҳое ки шавҳар надоранд, камтарак дар ин ҷо камтар монеа мешавад. иншоалло ки инашам одамҳо ҳастанд ки мераванд.
انا انشالله با درباره این شم گپ میزنیم که کسی شوهر نداره تو چند ساله خیلی رفته میتونه. سلام علیکم. و علیکم السلام. سلام علیکم و علیکم السلام. گون سوزی. سلام علیکم بچه اماچ خیلی شکرانه خدا همه کسا سوزین. سلامتیتون خوبه. خداوند همتون صحت سلامت باشین. حاجی عمره یک ماه رفته میشه. یک ماه رفته میشه 28 روز میشه. یک ماه نه 28 روز. چند سوم در کار میشه. همگی расходтон 100,000 руси мешавад. туда обратно қати туҳфа гирифтан, сари либос харидан, ана бо чӣ тамоми расходотон бигем да, ҳамин 14 рӯзаш 100,000 инами хеле мерасонатонам. қимат нест бародарон, 100,000 қимат нест. ай тоҷикистон камтар қимат аст. тоҷикистоно намедонам, танҳо мо дар шаҳри Россия ки ҳастем ҳаминҷаро фақат гуфта метавонам. Хочу после свадьбы моҳи асал равем. Моҳи асал равем. Чхел? Хочу после свадьбы. Свадьбу моҳи асал равем. Нафаҳмидам гапта. Ассалому алайкум ҳоҷӣ. Ассалому ҳоҷӣ. Ва алайкум ассалом. аз Арабистон то Тоҷикистон рейс ҳастай? Арабистон то Тоҷикистон рейс ҳастай? Москве мерасӣ? Ҷа мепарӣ мерай? салом алейкум. роҳи Россия кай кушода мешавад? Иншолло ба наздикӣ кушода мешавад. ҷавоб те чӣ ҷавобтон хато навистагӣ охе? хочу после свадьбы моҳи асал равем. нафаҳмидам гапта. ҷавоб дам. барои кор рафтан чӣ хел фаҳмида мешавад? номерҳои акай тоҷина мондагиам дар комментариям иншолло мемонамаш. шумо бидурен вай кунед бародаро. чӣ саволе дорен дар акай тоҷдин метавонед нависед. дубай турсия намедонед? не намедонам. ака ба паспорти тоҷикӣ мешава. салом алейкум сози бачаёча ҳоҷи саломатиё хуба? шукронаи худо. аз шумо пурсам. ман соли гузашта пурсида будам, гуфтанд ки 35,000 сомон фақат раҳ дар Тоҷикистон. бародаро саволе ки ҳаста оиде ки дар мо дахл дорад танҳо даруни Россия. мо Тоҷикистонда кордор нестем ва кордорам намешем ва ягон хабаре надорем дар Тоҷикистон. билет чанд сум прямои душанбе? медови месяц намефаҳмам тари гапоша. раҳмат. нодир бале. нодир қатъи худат ак набоша ами роҳилара роид мекунем худо хоҳад. ами худат забони ӯро мефаҳмӣ. салом алейкум ҳоҷӣ. хуби тенҷӣ? шукронаи худо. рӯзноманигор сози браҷон як калитат битон. ҳамин бародарам камтар дастгирӣ кунен. бисёр бародари хубай. ҳамаи чиза нишонтон метавад дар ҳамун ҳисоби экскватор. беҳад бачаи хубай. ҳамун корай бо парвай чӣ кори дигарам дора ба фикрам. бародарҷон иншоалло ки буд ҳаво дар ҳаҷ ҳама вақт хуб аст. не ки ҳамин совети ман беҳтарин совети ман ҳамин қа мегӯмтон ки дӯстони азиз дар моҳи январ феврал март бирен. декабр январ феврал март кӯшиш кунем ки равем. беҳтарин сезона. медови месяц. ай Тоҷикистон барои чанд ҳазор доллараи ҳаҷ ҳоҷӣ. рости гап ман дар Тоҷикистон нестам бародарҷон, ҷавоб додат наметавонам. ассалому алейкум. ва алейкум ассалом. чанд сумаи билет? куҷо дар кортай билет? фарход. медови беҳтарин ака моҳи фаромӯшнашаванда. нодирҷон хай худованд бахти сафедтон тиқат роҳила ҳар дутон бирен. сайфиддин қиматай. сайфиддин кия? сайфиддин қиматай. ана созен дига ҳама каса хуб астин. саломатиётон хуба? марҳамат саволотон боша оиди ҳаҷ умра. марҳамат саволотон боша ман ба саволои шумо ҷавоб метиҳам. саволои илмӣ набоша. ҳаҷ бародарҷон ай 56,000 сар мешавад. ай 56-57,000 сар мешавад. 71,000 қатъи хурду хӯрокаш, 56,000 бехурду хӯрокаш. кайда рафта чанд суми ҳаҷ? иншолло насиб ба наздикӣ кушода мешавад. наварҳои моро интизор бошед. мо шуморо хабар мекунем ва нархи навошам ҳамашам якта ба якта ба шумо мерасонем. иншолло ки қадар қимате нестай. баъд дӯстони азиз иншолло бо ҳама каса як ҷо ҷамъ мешавем. худо хоҳад дар ҳамин канал ҷамъ мекунем
ана худо хоҳад касе ки хоҳиш дорад мо кӯшиш мекунем ки як нафар ҳар сол як нафар ду нафара ҳисоби ҳамин ғарибо ҳисоби ҳамин бародаро ҳаҷро кунем. иншоалло насиб хай ҳаҷ тобистон яке меравем иншоалло насиб. чанд одам ҷамъ мешавад? чанд рӯз? 71 000 14 рӯзаш қатъи ду гостиница виза туда обратно билети самолёташ. бале бале за грани тоҷикӣ қатъиам рафта мешавад 5 сола қатъиам рвп қатъиам вид на жительство қатъиам. через ош чанд сума? 20 000 через ош. салом ҳоҷӣ кай номнавис сар мекунед иншоалло. шумо интизор бошем бародаро наворе ки нав биромад дар бораи кушодашавӣ ва ҷамъ кардани мардум номнавис кардан мо шуморо хабар мекунем. 55 просмотра лайко камай лайкора монед 100% фаҳмо бародари азиз иншоалло модарро имсол мефиристонем иншоалло насиб модарҷона гап зан дар ҳаққи мо дуо кунанд. аз Россия любой вақт рави ҳаҷ мешавад акаҷон барои худат 100% мешавад. ами як алоқа ка иншоалло барои худат тайёрш мекунем. гузоред лайкоро. ассалому алайкум лайка қаб раҳмат барои лайко. роҳила лайка чиқи мекунед? роҳила лайка чико мекунед? раҳмат барои лайкотон бародарони азиз. ҳама каса хуш омадем. хеле ман хурсанд ҳастам ки шумо имрӯз бо мо ҳастем. лайкоро мемонад ки намегирам тона бе лайк. роҳила саломат бош. ассалому алайкум паспорт тоҷикӣ рафта мешавад бародар аз Россия? бале мешавад рафта. ака ҳамун номеротона роӣ кунед. номерои ман дар ҳамаи видео пачти ҳаст. гап нест бародар. худо илоҳам туро ва имонатро мустаҳкам гардонад. омин омин. салому алайкум ба паспорти тоҷикӣ мешавад рафта ҳаҷ? бале мешавад. ҳамин соли гузашта мо ҳамаро бурда будем бигем қариб аз Россия. фарзида намедонам умрада мешавад. худо нигаҳбонатон. раҳмат шуморо нодирҷон. салому алайкум лайка биги ака номи бачаҳои восе. худо нигаҳбонатон бошад. восе нону намак шуморо қатъи қурутотон хӯрдем ака. самбусотонам хӯрдем. 50 лайк зер кардам. худам ҳоҷӣ саломат бош. ҳамин номеро дар рӯи экран. бале номерҳо ба фикрам дар болои экран ҳастанд. ҳамин номеро дар рӯи экран. салому алайкум Екатеринбург. ва алайкум ассалом. ҳозир ман мебинам ҳамра ман мебинам ҳозир мегумтон. дӯстони азиз фаромӯш накунед ки мо на танҳо дар ютуб балки дар инстаграм на танҳо дар инстаграм балки дар тикток ҳам ҳастанд. ҳамин наворҳои беҳтарин наворҳоро мо мегузорем иншоалло насиб ки ҳама бохабар шаванд. саломат бошед. ассалому алайкум бародаро ва апаҳо дар канали ман обуна шавед илтимос. канали дашти ҳақиқӣ будроен вайкнен обуна шавед. ана номерҳои акай тоҷиддина мондагием ко дар болои экран. иншоалло мерам роҳуи шаваш ширкати шумо нигоҳ дорем. иншоалло насиб. ширкати мо яке аз ширкатҳои бақуввати ширкатҳои хуби шаҳри Россия аст. салом ислом ва алайкум ассалом бачаҳои ваҳдат. ҳама каса хуш омадем. худо нигаҳбонтон бошад. не айкуҷо нест тайку роҳилаҷон. роҳила миҷа. ассалому алайкум ман документома гражданства споридам рафта метонам? бале метонӣ. гражданства документота бигӣ баъд мерай. ака ман ЗАГС дорум 2 сол шид метонам через присоединение спорум. ин ака қатъи ФМС МФЦ гап мезанӣ. ман рости гап дар бораи ҳамин документатсия ягон хабари мисол чӣ надорам. ман аз райони вахшам. ҳоҷӣ рафта будӣ чихелай ватан беҳтарина. райони вахш бошӣ ҳамун петка мегам ҷое ки ову тақсим мешавад беҳтарин ҷо буда. шав аруса мебаранд ко нилӯ оли зиқ наша худам миёвам та. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. дуруд ва раҳмати Аллоҳ ба шумо акай паризон. саломат бош. раҳмат бародар могиён теҷе дроем бародаро обуна шунед бародара дастгирӣ кунед.
دوستان عزیز همین روز نمیدونم کی بود راستی گبنامشم نمیدونم یا دختر بسیار پرسپوس بسیار وای کرد که یک تا شوم بیو دکتر باشه اگر دکتر باشه گفت وای کرد زن گرفتگی نباشه دکتر باشه اگر نیابی مجبور میشم خطا داخل کنم دکتر شو خطا میگیرم همین گپ گفت مرده مرحمت برادرها التماس این دختر مرا خلاص کنین یگان تا دکتر باشه مراجعت کنین نیکی زن گرفتگی نباشه باش یکا سلامت باش سلام علیکم حاجی روسیه که شده میشد روسیه نامعلوم است نیلوفر جدو سلام علیکم برات یگان اینفرماسیا داره که اکثر ای تاجیکستان رفته میشه یا کی نه مقصد ای تاجیکستان خبر ندارم ای بچه هم در پوش میدروین چرا در نمیپوشین حاجی در تگان است گیرد یوریستون تاجیک هست юрист тоҷика намедонам ман худам я юрист дорам урусай любой кора мисол вай мекуна гап мезанам объяснит мекуна пикет ном дора ака ана он пикет рафтам беҳтарин ҷое арӯсорам ҳамунҷа мебурдиана салом ягон апа ё ки хоҳар агар сидқан хоҳиши ҳаҷ кунад ҳаҷ дошта аз барои оллоҳ фақат аз шоти ман иншоллоҳ саломат бош ку ҳоҷӣ ки қироат кун ку ҳоҷӣ як қироат кун оли ту дар шу биёвем баъд қироат мекун насиб дар туёд акаҷон маям орзу дорам ҳаҷ равам чӣ хел алоқа буром қатитон номеро мондагия дар болои экран кани номерои акай тоҷдин дар болои экран мондагия зинда бош аллоҳ нигаҳбонатон бошад омин раҳмат бародар касе ки надидаи номерои акай тоҷдиноз ман нишонтон метавам ина бародаро дар эфир ина дидин инамиҷа нависандагия инамиҷа нависандагия агар натоин ина дидин номерои акай тоҷдин дар описания мондагия дар описания не дар мо главне ҳаҷ кай мерем иншоллоҳ насиб худо хоҳад ина юрист адвокат нависандагия касе пурсиде сабуд юристи тоҷик не бародарам юрист адвоката бародарҷон аз чанд сола ҳаҷ рафта мешавад фарқе надорад барои ҳаҷ рафтан сини сол фарқе надорад ака худат зангир нестӣ не нилуфарҷон ман зангир нестам ҳоҷӣ номерота парто барои ҳаҷи умра номероро мондагиам дар ҳамун ҷои навистаҷоти видео акай паризҷон дар дигар ягон духтари шавҳаркун нестай акаҷон ҳастай ку духтаро ҳама шавҳар карданиянд ай тоҷикистон меша ҳаҷ рафтан тоҷикистонро намедонам бародар салом алейкум ака ман зангир нестам бугӯ ман зангир нестам не чӣ ба зангиро ассалом бародар ман ҳаҷ равам баъд душанбе чанд пул рафта мешавад чанд мекай москва то москваро меёранд бепул али иброҳим пули ҳаҷ дар картам гузор ман меравам ҳаҷ ина роҳила ҳаҷ меравад дар карташ пули ҳаҷа бигзарон салом акаҷон чанд солагӣ ҳаҷ мешавад рафта фарқе надорад барои ҳаҷ рафтан ягон син сол фарқияте надорад дар шаҳри россия дар шаҳрҳои россия бошед давлати россия ай тоҷикистон информатсия надошта не надорам маём юристум ина и бародарам ҳазарбек юрист буда кас дар юрист дар кора марҳамат номро навис ака юрист акаҷон кай мерен иншоллоҳ насиб хабардортон мекунам мана ин ҳоҷи зайнитай сабқатшам дар паноҳи аллоҳ бошед саломат бошед бародарҷон салом ҳоҷиҷон сози хуби шукронаи худо салом алейкум ака ман мехоҳам дарси исломӣ бихонам беҳтарин ба венҷи ҳаҷ рафта мешавад бале рафта мешавад апай роҳила ман гуфтам ки агар сидқан ҳаҷ карданӣ бошӣ ман ҳамаша ба кала мегирам иншоаллоҳ манам мерам иншоаллоҳ и алиҷон гуфтания ки мақсад якҷоя бирем ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату умрава аз россия ҳозир мумкин и сколько цена ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату скоро будет не сейчас а скоро иншаллоҳ будет пока точная цена неизвестна но 56 000 туда обратно плюс виза и 2 гостиница и также проезд внутри Мака и Каба территория тоже бесплатно ҳоҷи ёшед
به یادت هسته؟ یاشین به یادم هسته. تاج تاجیکستان کافی. برادر جان الهام جان حق ندارین یک کسی یک جور گپی زیاد بگن. تیم بولی تاجیکستان هر کس که تاجیکستانی ما را ناخون میزنه بهت کاری بد میکنه. اکا کودک چانسم بلیتش بعضی کودکا بپلای. من هم میتوانم با همراه شما روم اکا جان؟ بله میتوانید. التماس با تاجیکستان یگان تا دخالت نکنین که شونتون میبینم. تگ موست با یادت هست؟ بله با یادم هست. تاج کی خودت نشناختم. ما همچون مادر همچون یک گهواره که چشم تاجیکستان دوشنبه تاجیکستان کلوب پومیرا بدخشان ورزو با همه جای تاجیکستان دوست می‌داریم. التماس چقه نشین. علی ابراهیم والله میروم با گردن میگیری. علی ابراهیم والله میروم با گردن میگیری. اکر بلیت کی ارزان میشه؟ ای راسیه باتجه انشالله خدا خواهد با نزدیکی. حاجی چیز مسکو میشه رفته؟ بله همه چیز مسکو میره. یگون کس شناس نیست آدرس بتیا. چی آدرس بتیا؟ تاجیک السلام علیکم. حاجی سوزی تنجی در حق من دعا کن. انشالله دعاگو هستیم سعی مراد خدا خواهد در حقتون دعا میکنیم. انشالله نصیب. البته برادر جون عزیز برای چینه زنده باشین. در اول افیر کسی که نبود با شما باز این خبر رساندنی هستم که اول این نوار رو با دیگران فرستونین تا که یک ثوابت باشه با شما رسه. دوستان عزیز رای حج گرانیتسای حج با تمام دولت های خارجی کشور کشوده شد. انشالله نصیب به نزدیکی خبرهای نو میشه که شما میتونید از شهر یکاترینبورگ یعنی از مسکو میتونید پرواز کنید حج روید طول 14 روز یا 28 روز. مرحمت دوستان عزیز از 14 تا 18 تا 28 روزه هسته. انشالله اگر که ما روی خط کردن سر کردیم با شما خبر میدیم. انشالله نصیب. سوال های علمی دارین، سوال های دور و دراز دارین، سوال های حقیقی دارین. اویدی یگون سوال های علمی اگر شما در مقصد جوابش در کار شود مرحمت نمره تا یکی توجی نمونده. اگر شما در با سوال هایی که چی پوشیدن در کار، چی خوردن در کار، چی خیل میرویم، چی خیل میاییم، مرحمت این سوالاتون در ما جواب داده میتونم. چی خیل سر لباس پوشیدن در کار، چی در کار میشه دوجه، چی در کار نمیشه، راست خود باید چگونه کنین. انا درباره اینوش ما میدونم برای که رفتم و میگم تون چی در کار میشه چی در کار نمیشه. اما سوال هایی که علمی کتابی حدیث روایت همش یکی توجیه میتونیم پرسین. اکا جان همین نمره اکران دا موندگی همین دا علاقه برای میتونیم همراه شما ریم. بله بهترین میشه. من یک نفر هستم که حاجی ای دوره کارید تا حاضر بگیم گفتی تشریف خلیلوف ویب کلیدی شما. سلامت باش برادر جان. تاجیکستان کسی گپ میزنه خور و ذلیل میشوه. سلام حاجی رحمت حج که هوی میشه انشالله با نزدیکی 15 نفر لایکو را مونید که راهیله خفا میشه. اکا چند رحمت در شما یافت دادیم و یا کلام برومد. اکا جان رحمت در شما چند تا یافته دادید و یا کلام برومد. اکا جان نمره مرا بتشون. اکا جان اینا برادر جان اینا نیلوفر یا که راهیله همی کدامش هسته هم بسیار بچه که تماما زن گرفتگی نیسته هم خیلی کفتیسته. من نخون نزدم برادر پروستا پیر میشه بعد ممکن بده حج رفتن. نه برادر جان وقتی که آدم نیت داره جای پیری حج جای پیری و یوشی نداره. به خدا قسم آدمو پول ندارن با دستاشون راه کشتر رفتن. اویا که شما رو در چیل حوز این 5 سال پس من چیل میرم. من حوزی وقت نه عقل میرسه که باید من حج برم. یا خیلی آدم تو چیل نرسه عقلش نمیرسه. بعضی آدم این خیلی ده برادر جان در حقیقت ما و شما کم تر درجه خطایی میکنیم که در یوشی بهترینه نه که وقتی که شعور عقلت پخته باشه در همون جمعه بعضیش یک خیلی به ترتیبی میکنن بخی یک خیلی رفتار میکنن. فهمیدی برادر جان؟ با همین خاطر وقتی که چیل ده میرسی علاکه تو
ба ақл мешавад, ба тартиб мешавад, ба фоида як кас мешавад. дар ҳамун ҷамъ меравӣ, фоидаат ба як кас мерасад. представед ки дар хонаи худо меравӣ, як рафторша мебинӣ, чишмот ай сар меза меги нахо худо меги ҳамира биги хору залилаш кун. Не ки бо уҷа астағфирулло меги ки ман мира нияти бад ягон дуои бад накунам. рафто ба ҳамин хотир мақсад одамо чилда бирасанд, як давлата ба чил расидану ҳаҷ рафтану ҳаҷ кардан. Апай роҳила тайёр Рагита бин ҳамин номнавис кадан сар кунем мерем иншоаллоҳ. Ман тайёрам ҳамеша. Худо нигаҳбонтон бошад. Мошин 48-думта буши турам мада дастум лайк кунем монд. Али чанд солаи? Апай роҳила бале ба гардан мегирам. Апаш нагӯ ака. Ман нав биромадам бародар, нархи чанд рафтам? Аз иншоалло хонум ҳамаша мегӯм. Билет ҳа чанд сума? Иншоалло ҳамаша хабар мекунам. Салом сози ака, саломатиё, коро хуба? Шукронаи худо. Салом брат. Кай Тоҷикистон мераи районҳоро снимат мекардид? Иншоалло навис район та усунш ҳалай. Али номерота бинавис, як алоқа кунем. Алиҷон номерота нависи, тамом, ма ин роҳила халос мешавам. Амалому ассалому алайкум бобои ҳоҷӣ, саломи моро расонед ба акаи ҳоҷӣ Тоҷиддин, айноми Маҳмаддовуд. Ахрин мо қатиш рафтем. Худованд насибтон кард, беҳтарин Абубакр. иншоалло баъди шуморо мо даги фақат ҳама видеотон тамошо мекунем, ашк мекунем. Дӯстони азиз, худованд насибтон кард. Ман бояд мерафтам қатиш шумо, хай худованд маро насиб накард. дуо кунед мо ҳам нисбат кунад ҳоҷӣ шудан. Иншоалло насиб. Ассалом ҳоҷӣ, ман аз Қубодиён, шароити ҳам чиз дорам, зангир ҳастам. Чӣ хел кунем? Завод кор мекунам 100% ҳамаш. номрота навис бародарҷон. Федик ҳаминҷа меоем ягон арӯси хуб. Салом ака, дар моро дуо кунед. Иншоалло дуогӯ ҳастем. Салому алайкум акаҷон. Ҳама соза чӣ ба дар ватсаптон менависам, ҷавоб наметен ака. Ассалому алайкум. Охир рӯзи дароз ман кор дарам. Рости гап имрӯз баъди чияку каникулае 4 рӯз вихарояй вайфай спордагӣ нестем, связ надорем дар ҷои кор мо. бовар кунед накунед, бисёрш ҳам нависта, ҳам занг задагӣ ҷавоб дадагӣ нестам. Ассалому алайкум, ман 3 кӯдак дорам. тоҷасола бепулай. иншоалло аниқ мекунем, бо шуморо ҳамин авоҳои моро тамошо кунед, аниқ мекунем. Худо хоҳад мегумтон. ҳар сол ҳар хеле. Ки мада занг зада боша. Азия дақиқа. Оҳ бача. Ана ҳамагӣ 100 000 расход мешавад. Апай роҳила, ман 31 дақадам мемонам. Иншоалло. Кай Тоҷикистон меравӣ? Худо хоҳад ямин моҳ ё моҳи дигар. шукронаи худо, созам бародарон. аз барои савоб як телефон харен, ма тел надорам. роҳила, тел надорам, не телам вайронай бугу, ёки телам айхидам нест, ёки телам бугу хушрӯ нест. тел дорӣ ку ина қатъи мо гап зеста. Ман раҳким роҳо кушода мешавад иншоалло. роҳила сабр, 27 сола шудӣ, буши турам мада дӯстам. али чӣ кораен? сар шуд, дӯст шудам. раҳмат. худо нигаҳбонтон бошад. мо ҳам рафта бо моҳем бирем. ҳамагӣ чӣ қадар расход мешавад? 100 000 расход мешавад ба ҳисоби бюджетиш. агар бигӯӣ ки расход кунам, миллион расход мекунӣ. ҳаҷ рафта мешавад? Бале. Салом ҳоҷӣ, аз куҷо мепаранд? аз Москва. ҳама аз Москва мепаранд. шумо чӣ кораен? мо одамои бекор. куҷо даен шумо? мо дар шаҳри Екатеринбург. ака я ки мада тел мехарад? фақат илтимос ба хотири оила дор шудан танҳо ман фиреб накунанд. ман як бачаи ятим ҳастам. дар зиндагӣ ба ҷуз Аллоҳ касе надорам. худованд нигаҳбонат бошад. худованда дошта бошӣ, гӯё ҳамаро дорӣ. мо ҳам ҳастем ку ина мо бародаротем, бародарҷон. не ки мара занг задестанд беҳад. ман мехостам ки ҳамаи телефонам эфира қатъ кунам, не ки ба хотири дӯстон наметавонам. ака рӯси худо тарс дар кор.
салом ҳоҷӣ арӯсо ҳастанд ҳамаро дар иҷа ҷом накун дар ман эфир рафта истодааст бахшиш ҳоҷӣ ватсап дорӣ номерота навис чӣ кораин шумо каналҳои исломӣ бояд бидонӣ ки мо чӣ кораем ҳамин видеомо тамошо кун мебинӣ магазинчием савдогарем хемтари чим блогерам ҳастем камкам ана ҳамаи мардум даъват кун ки говрӯӣ мекунам ба Тоҷикистон. Ана бародарони азиз дар канали продажа крупный рогатый скот як одамай ана қасобае ки Екатеринбургш мегем акаешон вай рӯй мекунад гов рӯй мекарда Тоҷикистон дар Тоҷикистон говҳо тамом шудагиян дар карантин и гов рӯй мекунад марҳамат касе дар кор боша номерои телефонаш ҳастай ман мехарам бароҳиллара чӣ хел бекорараен куҷо кор мекунен гуфтестам ку бодарҷон магазин таҷду хова бояд бидонам ана оҳо каналҳои исломӣ ҳова бояд бидонам гуфтестам бародарҷон ки мо дар магазин кор мекунем салом алайкум ҳоҷӣ қасобҳо ва алайкум ассалом канали исломӣ бародарҷон агар дар бораи ман информатсия гирифтанӣ бошӣ ҳамун гугл да биза самбой ёки оо самбой биза ҳамаш мебирояд чӣ хеле маъқултай ҳамун хеле информатсия ҳаста официални сайти май салом алайкум ҳоҷӣ ва алайкум ассалом қасобҳо ту куҷодаи бира кор кун гумша собирҷон ту кира мегӣ арӯсҳо ҳастанд то бегар агар мара бигӯй ман то бегара кор кардам салом устод сози хубӣ шукронаи худо сози бародарҷон саломатиёт хубай коросоз ана юсуфҷон тв сози тенҷи Екатеринбург гови ширӣ каста дар кор боша то хариданша ёки баъди хариданаш 1 моҳ 10 литри 20 литри шир метиҳад баъд ба фикрам ки дига наметиҳад барое ки ӯ дар Екатеринбург омӯхта шудага Тоҷикистон меравад ширра фуромӯш мекунад акаҷон суҳбат бас накунед ки мурдани ашк мерезад саломат бош ҳоҷӣ ватсап кадом номеро дай ватсапи ма дар кора ёки ватсапи ҳаҷ рафтан Россия роҳила ту экбедай не уфада ҳоҷӣ аллоҳ насиб карда боша очам Тоҷикистон ба ду каса равем чанд рубл роҳпулӣ мешавад роҳпулӣ қатъи хурду хӯрок гостинисаву автобусу виза ҳамаш 70 короче 150 000 бигем да ай ҳар 150 ёки 160 ҳам хеле мешавад ҳоҷӣ лайка биқаб раҳмат барои лайкотон ҳоҷӣ роҳила занг назад мода ман намедонам туда занг зад ё назад продажа крупный рогатый скот саломат бош охир рости гап гувой ки шаҳри Екатеринбург да гувой ки дар Россия Тоҷикистон мераванд нахош шир битиям ё Тоҷикистон мераванд биқа мешаванд ё шир метиям почта қатъирӯӣ кунум мешавад таҷ чӣ рӯй мекунӣ канали маро дастгирӣ кунед илтимос ба хотири Аллоҳ илтимос могиён чӣ маъне дорад таҷ бале акаҷон ватсапи худро битен акаҷон илтимос ватсапи ман оз менависам ҳоҷӣ ватсапи худро дар кора раҳмат миннатдорам ҳоҷӣ саломат бошед ку бародаро я лайк пайка биҷиқин я падилиса кунен исусу як бо бародаро ҷамъ шавад ябора эълон кунем гап дар бораи чӣ меравад мардум аниқ ҳаҷ кушода шуд мардума чӣ мепурсӣ иҷа ма гуфтестам ин мардумам ранги худ дуромае ки бифаҳманд ана ина бародарони азиз дӯстони ман касе ки нав дуромадааст хабар надорад ана ма алайкум ассалом шукронаи худо ма ба ҳамаи шумо расонданем дӯстони азиз ки мода хабар доданд ки границаи Арабистон тамоми давлатҳо кушода шуд як бор кушода шуд ки як вируси нав пайдо шуд баъд вай вирусам бераҳа кардан маҳкам кардан ҳамаи ҷора аз ҳисоби бо нобуд шудани ҳамаи вирусҳо боз пайдо шуд границаҳо тамоман кушода шуданд иншоалло ба наздикӣ номнависӣ сар мешавад
روی خط میکنیم، همتون خبر میکنیم انشالله. نمره واتساپ ما 980 تا 5. حاجی در حق بچه های جلیکل دعا کنین. خدا نگهبانتان باشه. سید مراد انشالله جلیکل رفت بدما. سخرابدا یک یو عروس. سخرابدا یک یو عروس. سیفیدین کای ای تاجیکستان رئیس کای میشود سعیدов. کجای کتاب اسلامی ای کجا دسترس کنیم. ای دیکابوس حاجی عمره کش رفته انشالله با نزدیکی. علی گفتی من با گردن میگیرم کو. علی جان نمرو بنویس. روهیلا این نمره تجا بگی. با اربپ بلیت حج گرفته میشد. بله برادر جان. بعد автобус чанд сум? 11000. Салом Роҳила. Ҳоҷӣ имсолам меравӣ ҳаҷи умра? Ира худо медона Али Иброҳим. Худо розӣ боша мерем чӣ бане? Моғиён ин номи шаҳри ман акаҷон. Моғиён ин шаҳри ту дар куҷояй? Ҳоҷӣ ман зангирам ватсапи худта бинависам ма номерои худма менависам. Номерота нанавис. Видео канам ки ранги мавори видео ки партома дар ютуб монум арусако зангт бизанам. А бача иҷа дар конкурса Суроби Рустам. Ту ба фикрам ки дар главни сурати конкурс мошини модагӣ нестем. Марости гап худмам як бор бинама. Ҳаҷи 2021. иншоалло кушода мешавад. нахо бародарҷон ҳамин гапа лайкниё декавоз куҷодай бадай таганас гирад. Бародарҷон нахо ҳамин сурате ки ман мондагим ту ҳамин гапа бугӯй. Конкурсаи чияҷа? А бача биё шӯхӣ накар. Волсфягам маслам ҳамада. Ассалому алайкум ҳамада. Ака паспорт то чӣ қадр мешавад? Бояд шава иншоалло. Конечно роӣ мекунам. Роҳила салом. А Екатеринбург ҳаст автобус? Якта ҳастай. ҳоҷӣ ба РВП чанд сум билети ҳаҷай? Аниқ шава хабартон мекунам. Ҳозираш бояд кушода шава ва пулаш аниқ шава. Не ки 100,000 қатъи бухт. Чӣ мегӯям? Туфош қатъи. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Овозатон хаста набошад. Ташаккури зиёд бародарҷон. Али Зокиров худо нигҳбонтон бошад. Бовар намекунам фиреб мекунӣ. Вақте одам ки ният кард ки як каса ҳаҷ мебарам вай ҷои фанду фиреб надорад. Роҳилаи гапа нагӯ. Вай мардак нияти хуб кардагай. ҳар ҷавонмард ин нията карда наметавонад. баъд ин шӯхӣ нестай. Вақте ки вай мардак ба кала гирифт, вақте вай мардак ният кард, иҷмаҳал ин гапа нагӯ. Барои ҳаҷ рафтан мардак дурӯғ намегӯяд иншоалло. бо ҳамин худат фиребаш накунӣ агар. салом. Зинда бош. бо биёен анор хӯри ҳоҷӣ. Иншоалло насиб Саймурод худо хоҳад меям. умра ай фарзид чӣ фарқ дорад? Бародарҷон умра дар як сол чанд бор меравӣ? Фарзид умра як бор. бахшиш. Суроб Рустам. ҳеҷ гап не бародарҷон. Худоён аз шумо розӣ бошад. чӣ бизанам? чӣ задани бародарҷон? Наход бовар накунӣ мерам ай пеши ҳоҷӣ бо роӣ мекунам. Иншоалло насиб. Брат ҳозир касе эфир куна конкурс дорад. Суробҷон зинда бош. Барои ҳаму болои экранда мемонанд ку 3-4 сурати мошин мемонанд ки ана эфира бачаҳо бидроем билет бихарем. хай агар шумо хоҳем ки бигем ки конкурс мекунам ҳеҷ гап не. агар шумо бисёр зид набошен, мисол хоҳиш дошта бошен ки ҳама ҷо дар эфир дар конкурсаи там ман конкурс мекунам ки марҳамат кӣ метавонад ки мана як бародарам Роҳиларо мебара ҳаҷ бо ина конкурс. Кӣ метавонад кира бара? Марҳамат кӣ қувват дора марҳамат бачаҳои камбағала ҳаҷ бара, духтарои камбағала ҳаҷ бара, занакора ҳаҷ бара. ҳама тарафа хоб ҳои хуш раҳмат ҳаматонда. Парвиз Чихели Сангали сафаро шукронаи худо созам бародарҷон. худсозӣ ба мошин мешавад брем ҳаҷ? Пиёда мешавад бародарҷон. бо мошин қатъи беҳтарин. Брат РВП қатъи частный кор кунӣ Чихел уведомление мекунӣ. Иша ака юридическая ман намедонам. Я юрист ҳамиҷа буд. ҳамун юриста савол тин. номероша гирен ҳамиҷа буд я юрист. Проблема нест. Саломат бош. ман медонам иншоалло ки бачаҳои мо бисёр бачаҳои хубанд, бачаҳои ба имонанд. касе ки ҳаҷ рафтанияд иншоалло роиш мекунад.
агар бо духтар боша ку бо тамоман қатишон мебарам. занак наметона бемаҳрам рафта ислом бозӣ карде. Бародарҷон метона занак рафта. Бандаи худо ислом ай пеши худат ҳар гап нагӯ бародар. Метона рафта. Не ки ҳар як чӣ меъёр дорад. Хитона доно нагирин. Як чизе ки намедонен ё ки медонен беандеша ҳеҷ маҳал гап назанем. Вақте ки мо мерем ана ҳаҷ ҳаму чиза мебинем, ҳаму одаморо мебинем ки маҳрам доранд ё не. 90% бемаҳрам мераванд. барои чӣ? Барои синни солшон иҷозат метаҳад, барои акаву дудар доранд, барои як занаки ҳамра доранд қатишон. бисёр роҳҳош ҳаст бародарҷон. илтимос ҳами саволҳои илмитона акай тоҷина номаша мондам бидурен баҳс кунем. қатӣ ма иҷа баҳс накунем ки саводи ман мераса ба ӯ ҳар кадоми шумо. ҳеҷ маҳал и гапа нагӯ ислома бозича донистен ё ки дигар и гапа нагӯ. Як худнишонтия дар байни мардон. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Акай ҳоҷӣ виднажи чанд сум пешакӣ раҳмат. Паспорти виднажи чанд сум пешакӣ намедонам дар бораи сумаш. Дар WhatsApp рӯӣ кун. Ай конкурс накун. Майли акаҷон Ҷурабек Муродов конкурс намекунам. Ака ҳозир. Ака ҳамин канали маро дастгирӣ кунед. Манам як тим аз Аллоҳ дуо талаб мекунам ки ҳамеша хушбахт шавем. Раҳмат бародарҷон. Могиён теҷи дакҷоя номи ҳамин шаҳрат. Бидурен ҳам бачара як дастгирӣ кунем бисёр хуб мешавад. Дар инет чӣ бизанам бинам тон ҳаҷ 2020 бизан мебироям. бародар ӯ барномаи шумо мард ва зан чӣ маъно дора мегуфтем. Бисёр саволи хуб бародарҷон. дар унҷа як WhatsApp группа кушодагием бачаҳо, як WhatsApp духтаро. суратҳои духтаро бачаҳоро мегирем, духтарода мепартоем, духтаро интихоб мекунанд, баъд бачаҳоро номерошонро метиҳем, чақчақ мекунанд. Наметона рафта. бандаи худо ислом наметона рафта. занако рафта наметона. хай ба гуфти ту шояд ки рафта натона. юрист ай куҷоя намедонам ҳамиҷа бирома буд. хай паноҳ ба худо ҳоҷиҷон хоби хуш саломат бошем. Парвиз дар бораи граница Киргизистон гап зад. Ҳама зилёния бародаро рафтан бигирем. Граница зилёния. ҳоҷи номерома навистим. Панҷакент навистум та. Могиён силка дар равон кун. Акай ҳоҷи чанд сум виднажи тест вақати чанд сумай ҳаҷ. иншоалло насиб ба аввал 56,000 буд, 71,000 буд, 76,000 буд. ҳар хеле ҳам 14 рӯза дора, ҳам 18 рӯза дора, ҳам 28 рӯза. дӯстони азиз, иншоалло ба наздикӣ худо хоҳад кушода шавад, мо шуморо хабар мекунем. ба наздикӣ. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Граница кушода шуд Россия кам. Қариб. иншоаллоҳ ман ният кардам ки ҳамин сол ягон апа ё ки хоҳари мусулмона ҳаҷ барам. Аллоҳ насиб куна иншоаллоҳ. Точно граница зилёни билет чанда? Я бародар пага иншоаллоҳ мепара 20,000 гирифтага. 20,000 гирифтага билета. салом ва алейкум ассалом. худованд ҳаматона нигаҳбон боша бародарҷон. худо нигаҳбонтон боша. иншоаллоҳ насиб ман як дастурмоя бушум. иншоаллоҳ дар ҳаққи ҳаматон дуо мекунам. худо нигаҳбонтон боша. шумо фаромӯш накунед навори моро ба дигарон фиристонед, лайка гузоред то ки дигарон бохабар шаванд ки иншоаллоҳ ба наздикӣ ҳаҷ кушода мешавад. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. паноҳтон ба худо. ассалому алейкум. ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.